ассалому алейкум. Хонаи фуруши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад дар 33-юм микрорайон. Аз ин тараф Пайкар ва KFC мебошад, дар инҷо бозорчаи 33 ва аз ин тараф 32-юм микрорайон. Хонаи фуруши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. дар 13-ум ошёна қарор дорем. Дар бино ду талифт аст. Дар ҳар як ошёна системаи назоратӣ ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳаммом, дуюм ҳуҷра ошхона, сеюм ҳуҷра ва кладовка. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 64 метри квадратӣ дар 13-ум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. Дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. 33-юм микрорайон. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. Дӯстони азиз, тирезаҳои хона тарафи двори биноро нигоҳ мекунад. Ин дӯстони азиз роҳ ба сӯи таваққуфгоҳи таги бино мебошад. дар бино отопление гузарондагӣ, дар хона ҳамаи батареё часпондагӣ. Инҷо ошхона мебошад ва чӣ хеле ки мебинед, дар гирди яхдон ҷои холӣ ҳаст. ин ҷо барои фуржет, барои бакалон мебошад. аллакай фармоишшудагиан оварда мечаспонанд. нархи хона 700 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали дом ТИБИ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва инҷо гардироб. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.